салом алейкум бародаро. ман хостам ҳамин дар бораи чӣ гап каме маълумот битам, яъне чӣ хел регистратсия кам мешавад, чӣ хел чӣ кам мешавад, мисол чӣ хел занг задан, ҳама чиша, мисол қарз гирифтанша, мисол периодизатсияда монданда, мисол аюси занг мезанад намия, барои чӣ намия. дар бораи ҳамо мехостам каме маълумот битам. бисёр бародарам гуфтанд ки чӣ ба аюси занг мезанад, чӣ гап иси намия мезанад, бисёр вақт киштагӣ мега ёки гудок мега иҷада нишон намеда номрора. ман хостам дар бораи ҳамин каме гап занам. масалан озияд яққа медароем чӣ гап, чӣ хел ки дидестем дар омадем чӣ гап медароем настройки бо инаҷада ҳаста изменит парол ҳаста. мисол шумо метонем паролои кӯҳнатона, мисол паролои пешинатона изменит кунем. намедорем ҳам паролаш мегирем, хай бурем изменит парол. вақте ки ҳам кадоме ки парол дорем, паролои пешинатона, мисол паролои кӯҳнатона мечинаем болода, пароли кӯҳнатона 6 рақама мечинаем. мисол ма ака просто чинестам поёншта ки айхтон придумут мекунем парол, ягон пароле ки ҳама вақт дар ёдтон боша, кай ки чӣ гапта дар омаден ҳамун парол шумода дар кор мешавад. мечинем поёншта ҳамун пароле ки кадом чӣ хел парол чӣ фикртон назад, мисол аётон наброренда, бо поёншта бо мезанен ҳамун пароле ки дииме ки заден, штои ба ётон мегирифтаги парола диимшта ки заден гатовш мекунен, яъне пароли шумо алиш мешавад, пароли нав созават мешавад. ҳамин парола ба ётон мегирен, кай ки дар чӣ гап бидурен ҳамин парол дар кортон мешавад. ман хайра намезанам, ман айхадам парол дорам, парол малиш кардем, пароли нав мондагиам бо ҳаста иҷада временния платёж. ина мезанем временния платёжа шумода қарз мета, мисол мебахшен камтар загрузка дод. мисол временния платёж ака ма чанд бор гирифтагим, бароям мада 6 сум нишон додеста, то 6 сум мета гуфтеста. агар ягон так мисол гирифтагӣ набоша, а 1 сум нишон мета, мисол якум доф 1 сум, ҳамин 1 сум доан мегира ядва, баъд 2 сум 4 сум нишонтон мета. мисол шумо метонен бо 4 сум гирифта битонен, ёки 6 сум то 6 сум агар шумо гирифта метонен. ҳама хел далши рафтан мегира, бо далши намедонам то чанда нишон мета, мисол 6 бо 8 нишон мета, намедонам чанд то чанди рака мета. неки и комиссия қати мегира. бо мисол 1 сум шумо қарз бигирен, 2 сомон ина поёншта наместа, 2 сомону 3 дирам шумо бояд бо бисупурен. агар 4 сум гирифтен, 6 сомону 11 дирам бояд шумо бо обратно бигира. агар 6 сум гирифтен, 7 сомону 13 дирам мегира. ака ма бисёр гирифтагиам, чанд бор гирифтагиам, барои ҳамин айма ҳозир дани время то 6 сум мета. бо далши агар бигирем мумкин бо мара бита. шумо метонен ҳамин хел агар 1 сумта ҳамин 1 сум далши гирифта рафтан мегирен. то 3 рӯза инеки мулат, 3 рӯза бояд шумо аплат кунед. агар накунед хай ҳеҷ гап не, кай ки сумдор шиден хай аплат чӣ кунен, дар телефонтон бизгаронен, баъд ҳамун чиҳоти ки мегира. деки атак мулат то 3 рӯза. агар 3 рӯза гап назани ҳам сумта бо обратно мегира, бо чӣ мекунам. ана бо خب باشه. بعد یایو برادرها شما با میتونین نومرای دیگه کسی که یگان شخصی که شما دغم داد، شما میتونین با او را با طریق همین چی شما با او را بلاکировка که میتونین پلوس هم میجخین اوجا دا ویدیتی نومر میگه номер телефона мечине, кадом номере ки ғам додаша готов мекунем, уж худаш блокировка да мегата. бо ҳастай блокировка рао ина дидестен, блокировка номер аямҷа метонен блокировка кунен. бо ҳастай ина язик шумо метонен забон алиш кунен, тоҷики, уруси, англиси. бо ҳастай ина чихеле ки гуфтум, аюси яки занг зана, мисол шумо да ная, мисол ёки киштагӣ бига, ёки зайнид бига, пассиянам хали бига, шумо метонен айнаҷа передерса визов гуфтагай. шумо аз ҳаминҷа метонен кай ки занг зад шумо да аюси мия, мисол шумо иҷада ҳастай всети ҳастай, все ҳастай, и отключит наистагай. ҳамира шумо инаи все да мемонен, пассиянам все да боша, шумо да кай ки занг зад аюси мия. мисол ай кадоме ки телефоно яхел телефоно ҳастай, прамои все да наместаву висети да якум бимонен, баъд виседа бимонен, баъд виседа ҳамунҷа инаи галочкае ки барда дидесен, ҳамин галочка места. ҳозир ма отключи кардем, просто ма да ҳеҷ занг назана гуфтам, ғам на тамин вақта видеора кардесам. чӣ хеле ки дидесен, аюс агар занг зана аямҷа метонен мисол соз кунен. бо ҳастай чӯи хай
دیگه همه چی فهمیدین. خیلی ویدیو زبانو که خیلی دیدین. نجار هستن نمره را بچینین. مثال یه دقیقه میبخشین. مثال که اینجا دا نمره را چیندین. نه بسپلات این ویزو هست. وقتی که شما بسپلات این ویزو فاجعه